Салом алейкум бародаро. Ана имрӯз навори навбатӣ бо ҳамин як қаламча чин мекунем, наворча мекунем. Ана ин қаламчоа, мана уже қаламчо тайёр шудагия. Ин кабутакаш насиб куна ҳамин дарахт мешава. Ҳамино барг мезана. Дальше баъд ин тарафос решавош меброяду. Решавошам хабронда сахлиш. Ин кабутакаш барг мешавад, дарахт мешава насиб куна. Касе ки дар кора анами қаламчоям хеле нест зада рӯишо мекунем. Любой точка Тоҷикистон фарқ надора. Чанд қайки бошад рӯишо мекунем. Акнун ҳозир як тарзи шинондан шумо ёд метем. Чтоб ҳами бисёр клиентҳо дар ҷо рафтагия та чиё қаламчо ҳозир акнун тарзи шинонданша ёд метем. Ҳамин стаканчикҳои размерашон 13 ба 12. 13 ба 12. Ҳозир мо чида худи биягомуста мешинонем. Акнун шумо 40% биягомус, 40% хок ё опилка, лашкарам хе мешинонем. Хе мепартоем. Хоке ки партофтен, ани қаламчая. Метонун анхе партоен, хеле баракӣ партоену хока ҷафз кунен партоен, ё метонен хеле болоякӣ партоен, хеле барвақттар мебурая. Хеле намешава. Болоша ҳамин қаламчара бояд 1.5 сантиметр чӣ куна, гур куна ҳамин хок. Ана хе мешинонам тамомай. Ҳамин обшро метен, паркаро об метен, мо байни як ҳафтада ҳамин чизо меброя. Так дальше бояд наму чиш ҳастай, юансаш бисёр одамо клиентҳо ҳамин жалба мекунанд ки жалба намекунанд, просто мепурсанд ки калонтарашонро кун. Ҳозир допустим ҳамин қаламчае. Ин қаламча ҳозир ҳамина бишинонем, бояд ҳам тагишта бисёртар хок бошад. Бисёртар хеле мепартен, хока ки партофтен, баъд хеле ин қаламча хеле бишинонем, уже меброяд 2 сантиметр. Вақте ки қаламча буромад, чӣ мегӯяд, афзоиш сус мешавад, бояд ҳамин қаламча полнем таги хок бошад. Хеле бишинонем, як клёнкада хеле мешавад. Яъне ки ҷо намешавад. Барои ҳамин стандарт қаламча 5 сантиметра, ин 7 сантиметра ба фикрам бисёртар шикардагиам 5 сантиметра. Ан ҳамино нормальное. Ҳамин қаламча баъзо стаканчикда ҷо мешавад, а так 100%, ҳамааш 100% месозад. Ба ман иношам даже 4 сантиметр хай иноя рӯй намекунему. Инам нест задагия, нест дора. Иноям насиб кунад як кӯчати ниҳоли калон мешавад. Хай саломат бошен. Касе ки дар кора чанд дона ки бошад рӯй мекунем, проблемаш нест. Касе ки меҳмонай обязательно подписаться кунен. Саломат бошен.